дуруд бинандаҳои азиз, силсилаи суҳбатҳои мо бо сармураббиён ва роҳбарияти клубҳои футболии Тоҷикистон қабл аз шурӯи мавсими нав идома дорад ва ин шом дар суҳбати мо ҳусейнзода Фаррухӣ, сардори дастаи панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳузур доранд. хуш омадед. саломат бошед. хуб, чун бори дигар рӯбарӯ омадем, албатта шуморо бо баргашти дастаи панҷшер ба лигаи олии мамлакат табрик мегӯем кулли мухлисонро. хуб, инак дигарбора лигаи олӣ ҳамакнун даста дар чӣ ҳол аст? мутаассифона аз рӯзои аввал бисёр мушкилоти зиёде нисбати пешравии кор садди роҳ шуда истоданд. пеш аз ҳама мушкилоти молиявӣ аз ҷиҳати варзишгоҳҳо. албатта худ шоҳид будем ки варзишгоҳи хубе дорем, гӯё соҳиби ду варзишгоҳ ҳастем. як варзишгоҳе ки барои тамрин аст, дигараш барои бозиҳо. инфраструктураи барои гузарондани бозиҳо хеле хуб аст, аммо мутаассифона фақат аз ҷиҳати молиявӣ мо танқисӣ мекашем, чунки он маблағе ки аз тарафи ҳукумати ноҳия ҷудо шудааст, ҳамагӣ 30% оне ки ба мо дар кор аст, ҳамин 30%-ро ташкил медиҳад. то замоне ки мо дар ҳайати комиссияи литсензионикунонӣ будем, мо дар он ҷо то замоне ки то ҷое ки огаҳ шудем, маблағҳои кофӣ буданд барои даста. ҳоли ҳозир даста нагузаштааст ин маблағҳо ё ин ки чӣ аст? маблағҳои кофӣ худ медонед ки имсоле ки чемпионат оғоз мешавад, бисёр ҳон ёрдамҳое ки аз тарафи федератсияи ҷумҳурии тоҷик мешиданд, онҳо ҳамон барномае ки буд, он барнома ба охир расид. аз ҳамон хотир дастрас кардани сару либос, пардохт кардани музди доварон, ҳама ин ба дӯши дастаҳо вогузор карда шуд. аз ҳамин хотир ин як мушкили молиявиро пеш овард. ва ман фикр мекунам ки ҳаст нафарон аз фурсати муносиб истифода бурда, аз ман боварӣ дорам ки бисёри одамои ки футболро дӯст медоранд ба ин барнома таваҷҷӯҳ доранд, умуман ба барномае ки шумо пешниҳод мекунед таваҷҷӯҳи зиёд доранд. шояд нафаре пайдо шавад ки аз байниҳо мегӯяд шояд ман дастгирӣ мекунам. кошки чаро не, мо фикр мекунам ки умед аз ин ҳаст ки як нафаре пайдо мешавад ку мақсад як дастаи ҳарқадан овозадор имсол 50 сола шуд. бале, аз вақте ки таъсис шуд 50 солагӣ буд, аммо мутаассифона роҳбарияти пешина ин чизро он қадар қадр накард, аммо дунё ба умед аст. боша, чаро не. ман фикр мекунам ки масъалаи асосие ки ҳоли ҳозир дар назди панҷшер истодааст, чунки дар боло зикр кардед, ин масъалаи дар куҷо бозӣ кардани даста аст. албатта майдоне ки соли пор шумо бозӣ мекардед ҳоли ҳозир ба талабот ҷавобгӯ нест, аммо майдони ҳозирае ки комиссияи литсензионӣ қабул карданд, ин 100% ҷавобгӯ аст. бозиҳои шумо ба ҳар сурат дар куҷо мегузаранд? худ шумо шоҳид будем ки ҳамон варзишгоҳи наве ки ваъда карданд ки имсол мо дар он ҷо бозиро мегузаронем, беҳтарин майдон аст, беҳтарин варзишгоҳ аст. ҳамаи он чизое ки барои литсензиякунӣ талаботҳое ҳаст, ба ҳамон ҷавобгӯ ҳаст. фақат андак корҳои техникӣ кардан лозим. аммо нафарое ки бевосита ба ин кор мутассисанд ваъда карданд ки то саршави мавсим варзишгоҳ омода мешавад. худи дастаам аз рӯзе ки раиси ноҳия Тарам Холиқзода Рустам ба ин вазифа вақте ки пешниҳод шуданд, ин вазифаро ба дӯши худ гирифтанд, он ҳам як таваҷҷӯҳи нисбати тезтар ба анҷом расонидани корҳое ки дар варзишгоҳ барои саршави чемпионат талабгӯ ҳастанд, онҳо як таваҷҷӯҳи зоҳир карда истоданд. хулас умед ҳаст ки панҷшер дар ҳамин варзишгоҳи нав бозӣ мекунад. албатта бале, мо ҳам умеди калон дорем ки имсол мо дар варзишгоҳи нав чемпионатро оғоз менамоем. хуб, бибинед ки бо ҳамон ҳайате ки дастаи панҷшер аз лигаи якум ба лигаи олӣ баромад, ҳоли ҳозир ҳамин то ҷое ки ман иттилоъ дорам, бархе аз бозигарон дастаро тарк карданд, баъзе дигарҳоро шумо даъват карда истодаед. ба ҳар сурат дар бораи ҳайат чӣ гуфтан мумкин аст? аз рӯзе ки мо ҳамин дастаро таъсис додем аз соли 1995, ман ҳам дар назди худ ҳам дар назди бозигаро як чиз қавл додам ки
бачаҳо, агар шумо ягон ҷое бошад ки маошаш зиёдтар бошад, шароиташ хубтар бошад, ман ҳеҷ вақт садди роҳ намешам. ҳамин сухан, ҳамин ваъдаи ман моро қатъӣ аст ва бисёр бозингарое ки имсол хоҳиш карданд ки ҳамчун роҳбар мо муроҷиат карданд ки мехоҳам ки фалон кадом дастае ки онҳо хоҳиш доранд гузаранд, ман садди роҳ шуда натавонистам. ҳарчанде ки онҳо бо мо контракт доштанд. яке вақте ки ман қабул кардам ки агар шумо дастае бубинед ки шароиташ хубтар бошад, чунки вобаста зиндагӣ аст, мо бояд фаҳмем ки ҳамон нафарое ки имрӯз бо футбол сару кор доранд, ҳатто дар баромади ки вақте ки бо президенти федератсияи футболи Тоҷикистон Рустам Эмомалӣ шуда буд, он кас қайд карданд ки ягона даромаде ки ҳамон футболист дорад аз ҳамин ҳисоб аст. ҳаминро ба назар гирифта ман садди роҳ шуда натонистам ва бисёр нафаро ҳастанд ки ба дастаи ҳулбуку вахшу дигар, чунки ҳарчанде ки онҳо дастаи лигаи якумам бошанд, аммо маошашон зиёдтар ҳаст. ба ҳамон хотир мо садди роҳ шуда натонистам. Бозингароро иҷозат додем ва баъдан ҳозир бозингарои хориҷиву дохилиро даъват карда бозиҳои санҷишӣ гузаронида, тамринҳо гузаронида истодаем ва бо мураббӣ, бо сармураббӣ албатта бо интихоб мекунем. бубинед ки вақте ки бозингарони шумо аз дастаи лигаи олӣ ба лигаи якум мераванд, пас ҳамин вазъи молиявии шумо ташвишовар аст? албатта мақсадам ҳамон аст. агар вазъи молиявӣ то кадом андоза ташвишовар аст? то андозае ки шумо худ таваҷҷӯҳ кунед ки дастаи лигаи якум маошаш аз дастаи панҷ-шест зиёдтар аст. ин худ нишонаи он аст ки дар кадом ҳолат қарор дорад. мо бо раиси ноҳия ҳамсӯҳбат шудем. Он кас ваъда карданд ки ин вазъиятро бартараф мекунанд бо шахсони мутасаддӣ, бо шахсоне ки соҳибкоро. албатта дар пеш нақша аст ки бояд дигар вобухӯрем, мо ҳам албатта дар он вобухӯрӣ иштирок кунем. баъзе ниятҳо аст ки мактубо кунем нисбати ҳамон барои сарпарастӣ. боварӣ дорам ки ақаллан як 20% агар ба даста ёрдам шавад аз ҳисоби соҳибкору сарпарастҳо, албатта ҳамон як вазъияти молияи мо хубтар мешавад. пас ҳоли ҳозир нафаронеро ки даъват мекунед, чунинче зикр кардед ки легионерҳоро ҳам даъват карда истодед, пас бо онҳо дар кадом ҳол шартнома мебандед, бо чӣ ваъдае, бо кадом маоше? шумо дуруст қайд кардед. як пешниҳоди мо ҳам ҳаст ки шумо метавонед ҳамчун мутахассиси футболам кор пеш баред, чунки аз бисёри чизҳо шумо огоҳ ҳастед. бале, савоб меомад ки вақте ки мо нафароне ки дар ин даста бозӣ мекунем онҳоро дар даста нигоҳ карда натавонистем аз ҷиҳати молиявӣ, пас чӣ хел мо бозингари легионер даъват мекунем? худи ҳамон легионерро ин бо мо як чизи мусбит дорад ки сармураббии мо яке аз мураббиёни пуртаҷриба аст ва онҳо на ҳама бозингар барои маош кӯшиш мекунад. ҳаст як бозингаре ки барои сайқал додани меҳнати касби худ, барои пешравии ҳамчун футболбоз, албатта вай мураббиам интихоб мекунад. ин гуна футболбозон хело каманд, аммо ҳастанд. бале, мутаассифона каманд, аммо ҳастанд оин ки мехоҳанд маҳорати худро сайқал диҳанд, пеш баранд. онҳо на ҳама вақт мураббӣ бозингар мекунад. ҳастанд бозингароне ки мураббӣ интихоб мекунад. аз ин ҷиҳат мо як бурд кардем ки боири Эгамбердиев сармураббии даста ҳастанд нафароне ки хоҳиш мекунанд дар зери дасти он кас тамрину ва як маҳорати худро баланд бардоранд. бисёр хуб, бисёр вазъияти хуб аст. пас дар ин ҳол то ҷое ки ман иттилоъ дорам, як замоне боири Эгамбердиев балки дар анҷоми мавсим изҳори андеша карданд ки шояд ман дар Панҷшер намемонам. ҳамин вазъият дар кадом поя аст ҳоли ҳозир? вақте ки мо чемпионатро бо як дастоварди хубе шумо ягон бозӣ набохтед, ягон бозӣ надоштем, аз ҳама зиёд туп задем, аз ҳама кам сар додем. бале, ин шояд ҳамин нишондиҳандаҳо ва шояд он ки
чизе ки ҳар мураббӣ дар назди худ як нақша мегузорад. Шояд вазифае ки он дар назди худ монда буд, аз удаи он ҳам бозингаро баромаданд ва бо як рӯҳу илҳоми тозае пайдо кард ва вақте ки мо дар як ҷоягӣ хо дар кӯча сафар мекунем, хо дар варзишгоҳ вомехӯрем, ё ки шояд он рол бозид ки мо он касро бисёр қадрдонӣ кардем. Вақте ки ду бор агар хато накунам худашам ба қавли бачаи маҳаллӣ аст. Бале, вай тарбиятгари шаҳри Бохтар аст ва ҳамчун мураббӣ дар дастаи Паншер номдор шуд. Вақте соли 99 даъват кардем, аз онҷо вай мо он каса шинохтем, он кас моро шинохт, бояд дигар унс гирифтем ва як натиҷаи хубе ба даст овардем. Хуб бибинед ки боз ҳам савол сари ҳамун вазъияти молиявӣ меравад. Боир Игамбердиев дастурдиҳандаи хуб ҳам ҳаст ки бисёр семинарҳои зиёд мегзаронад, ҳардам даъват мешавад дар ин ҷо ба хориҷи кишвару албатта дар дастаҳои лигаи олӣ ҳам мураббигӣ кардааст. Хулас бисёр мураббии ҳирфавӣ аст. Албатта чун мураббии ҳирфавӣ гашт, қадру қиматаш ҳам зиёд мешавад. Пас мураббиро чӣ гуна нигоҳ доштед? Бо кадом маоше агар махфӣ набошад? Бале, мо интизори ин савол будам, чунки ҳастанд бозингаро ки мо қайд кардем ки мураббӣ мекунанд. ҳаст мураббӣ ки даста мекунад. Мураббӣ, бале, ҳаст мураббӣ ки даста интихоб мекунад. Барое ки чунки нисбати Боир Игамбердиев пешниҳодҳои бисёре буданд. Бале. Шояд ҳамун муносибате ки мо бояд дигар дорем, ҳамин рол бозид, шояд ҳамун мухлисоне ки дар дастаи Паншер дар ноҳияи Балхи аст, шояд он ман фикр мекунам дар ҷамъу ҷамъ ҳама ин чизо роли худро бозид ва як матали хуб аст ки мегӯянд зурам зур, хотирам зур. Шояд хотири мо зурӣ кард, хотири ноҳиядории даста зурӣ кард ки имсол мо ният дорем ки дар як ҷоя кор кунем. мусаллам аст ки сатҳи лигаи олӣ аз лигаи якум хеле фарқ мекунад ва як замоне ки мо суҳбат доштем бо Боир Игамбердиев, ӯ возеҳ ва рӯшан изҳор дошт ки аглаби ҳамин бачаҳо, бештари ҳамин бачаҳо ҳанӯз омодаи он нестанд ки дар лигаи олӣ бозӣ кунанд. Пас бо кӣ бозӣ хоҳед кард? Дирӯз бозии санҷишӣ гузаронида будем ва ҳамин суханҳои шумо дар он ҷо тасдиқро ёфт. Вақте баъди бозӣ Боир Игамбердиев ба бачаҳо ана ки шумо фарқияти байни лигаи якум лигаи олӣ дидед? Дастаи Файзканд дастаи лигаи олӣ буд. Ана бо дастае ки дирӯз дар лигаи якум баромад мекард. Ако фарқияти худи ҳамун бозингарон ҳамин чиро ҳис карданд ки фарқият ба куллӣ фарқ мекунад. Яке такрорам шавад, ман фикр вақте ки Боир Игамбердиев нисбати ягон бозингар эрод мегирад, мо якдигар бо он тасаллӣ медиҳем ё ки он касро тасаллӣ медиҳем ки ин маҳорате ки шумо доред, мо боварӣ дорем ки ин бозингари хуб мешавад. Шумо он касро тарбия мекунед ва боз бояд бо як рӯҳи тоза, бо як илҳоми тоза бо Игамбердиев фаъолияти худро давом медиҳанд. Бале, албатта суоли навбатии ман бештар суоле ҳаст ки бояд ба сармураббӣ дода шавад, чун шумо ки бевосита роҳбари даста ҳастед, видед ки мо бо шумо атрофи масъалаҳои ташкилӣ бештар суҳбат мекунем. Ба ҳар сурат, агар ҳамун маблағи заруриро дастаи Паншер худи шумо дар даст медоштед, ҳоли ҳозир кадом мавқеъҳои дастаро қавӣ мекардед ё ин ки даста дар куҷо бештар мелангад? Беш аз ҳама чизе ки такрор мешавад, бозии дирӯза нишон дод ки мо дар ҳамлагар бисёр ташвишовар аст, чунки даста ҳамон ҳолатҳои голзаниро истифода намебарад. Истифода ба пуррагӣ истифода бурда наметавонад. Як мавқеъ яъне фазаи охирини ҳуҷум анҷом намеёбад. Аз ҷиҳати ҳамлагар танқисм мекашем, баъдан аз ҷиҳати бозингари қисми миёна ҳамин ду ҳимоятгар камтар танқисм мекашем, ав тарафи ҳимоятгарон бошад, қариб 80% қавӣ аст. хатти дарвоза чӣ? Хатти дарвоза бояд як шогирде ки тарбиятгари худамон ҳаст, дар дастаи ҷавонон баромад мекунад. боварӣ дорам оянда яке аз дарвозабони хуб мешавад. Баъдан мо аз хориҷ даъват кардагием ва як дар ногуфта намонад,
аз давлати эрон мо мураббии дарвозабонот даъват кардем. шумо худ медонед ки на ҳар даста ба ин чиз таваҷҷӯҳ доранд ва фикр мекунанд ки мураббии дарвозабонон он қадар зарур нест. баъдан вақте ки мо худамон ҳамун даъват кардем мураббии дарвозабонро, худам боварӣ надоштем ки ин нафар не ба ин дараҷа маҳорати хуб доштад. аммо вақте ки дар асл кори онро дидем, ҳамун асбобҳое ки вай бо вай овард қариб 400 кило вазн доштанд. таҷҳизоте ки бо худ овард 400 кило. фикр кунем ки чӣ қадар бо маблағ барои инро овардан вай сарф кард. мо сидқан мо фаҳмидем ки ин кас ҳақиқатан дилаш ба ҳамин кори худ месӯзад. хуб, акнун шумо пай бурдед ки дар зеҳни ман кадом саволе давр мезанад. хуб, ин мураббиро чӣ гуна нигаҳ дошта ҳамакнун? вақте ки ҳамун нафаре ки моро шинос кард ва мо даъват кардем, як бо нархи ҳозира гӯем як нархи ночиз аст. вақте ки мо ба он вақте ки маҳорати онро дидем, худ бо шарм доштем ки бо ҳамин маблағ мо ин қадар мутахассис бо он кас ҳамсӯҳбат шудам. вақте ки ҳамун нафаре ки моро бо якдигар шинос кард, вай гуфт ки ҳамин маблағи $250 қариб донем 1000 сомон. шумо оё розӣ ҳастед бо ин маблағ? рости гап ҷавоби он кас маро бисёр ғамгин кард. чун гуфт бариб ман розӣ ҳастам, чунки ман ҳамин маблағе ки ман мегирам, ман ба фомилам равон мекунам, чунки падарам бемории саратон дорад, бародарам маҷрӯҳ аст, паралич. рости гап бисёр нигарон шудем ва дар назди худ бо вазифа гузоштем ки албатта маблағи он касро зиёдтар мекунем. бисёр ҳадди ҷавонмардона барости. хуб, дар ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон иштирок кардед. усулан ҳамин ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон марҳилаи омодагӣ ба мавсим аст, дуруст аст? хуб, ба андешаи шумо чӣ гуна пуштисар шуд аз ҷониби шумо? чизе ки дар боло қайд кардем, ҳамун нарасидани маҳорату нарасидани ҳамун ҳамлагар дар ин ҷо роли худро бозид. чунки он ҳолатҳое ки мо доштем, қариб 7-8 гол бояд мезадем, аммо мутаассифона маги 3 гол задем ва мо як пешгӯӣ барои мафтumi бачаҳо ҷояш мешавад ки ҳамин як голи нозадаи шумо ҳамин рол мебозад. мутаассифона ҳамин хелам шуд. як голе ки мисол мо бо дастаи моҳиро бо 3-1 мағлуб кардем, дастаи вақт 3-0 мағлуб кард. як голе ки ҳамин ҷо рол бозиду, мо дар ин ҷом иштирок карда натонистем. бибинед ки дар ҳамин комил кардани ҳайат, даста ба даста ҷалб кардани бозингарон, даъват кардани бозингарон, усулан бештар шумо муваззафед ё ки сармураббӣ, ё ин ки дар ҳамкорӣ аст ҳамин вазифа бештар, ҳамин иҷозат дар клуби Панҷшер ба кӣ дода шудааст? роли асосиро сармураббӣ мебозад. чизе ки он кас гуфт ҳамон мешавад. агар интихоб кард мушкиле нест, интихоб накард ягон ҷои хафагӣ набошад, чунки сухани охирон дар сармураббӣ аст. хуб, ба ҳар сурат аз Панҷшер чиро интизор шудан мумкин? мо як формати бозие дорем ки панҷгонаи беҳтарин ва панҷгонаи дуюм ҷудо мешаванд аз ҳам. хуб, чӣ андеша доред? аскаре ки орзуи генерал шуданро надорад, вай аскари ҳақиқӣ нест. албатта мо вақте ки ин қадар меҳнату машаққату тамринҳо мешавад, ба кадом хотир? ба хотири як ноил шудан ба як дастоварди назара аст. аммо як матали хуб аст гум ки поямро ба курпа дароз кунем. вобаста ба он шароите ки мо дорем, вазифаи ҳозираи мо дар панҷгонаи аввал ақаллан ҷои охирон ишғол кардан, ё ки дар панҷгонаи дуюм ҷои аввалро ишғол кардан, яъне ки мобайн. бошад, андешаи бикр, андешаи хуб. ба ҳар сурат мо орзу мекунем ки шумо на ин ки дар панҷгонаи аввал, балки дар сегонаи аввал бошед. ташаккурам. ин орзуи мо аст, чунки аз кори шумо, аз кори бои дигарбириф бармеояд ки шумо
сазовори мақомҳои болотар ҳастед. фақат андаке вазъияти молиро дуруст кардан дар кор аст ва ман фикр мекунем ки ҳоли ҳозир мову шуморо шуниданд. бархе аз нафарони саховатпеша, онҳое ки дилашон ба футбол месӯзад, сиёсати варзишпарваронаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дастгирӣ мекунанд ва онҳое ки албатта ибтикороти президенти федератсияи футболи тоҷикистонро дар роҳи рушди футбол дастгирӣ мекунанд, ба ҳоли шумо таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. хуб дӯстони азиз, як суҳбате доштем бо ҳусейнзода фаррухӣ, сардори дастаи панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ. барои шумо барои суҳбати хубу хушатон изҳори сипос. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. хайр.